рақиби ҷопонияш Юсуке Такейчи рақобатро оғоз карданд ва мубориза барои ба марҳилаи ниҳоӣ рафтан аст. кӯшишҳои Муҳиддин ва то ба ин ҷо расидан мо ҳунарнамои шоистаи ӯро пайгирӣ кардем. мушоҳида намудем ки бо як омодагии ҷиддӣ, бо як тайёрии пухта ба ин ҷо роҳ ёфтааст. ӯ қаҳрамони ҷадиди осиё миёни ҷавонон ба ҳисоб меравад ки ҳаракати Муҳиддин хуб аст ва як амалкарди олиро ҳам ин ҷо анҷом дод. фотиҳ Маҳмадбеков бошад, барояш дар анамин лаҳзаҳое ки муносиб аст маслиҳатҳо медиҳад. ба хотири яктарафа доштан ба Муҳиддин шидои аввалро Карим Канта нишон медиҳад. ва боки нест, вақт зиёд аст ва ин ҷо барои Такейчи ҳам ба хотири аз гилем берун баромадан шидо нишон дода мешавад. барои ҳарду боз ба хотири нагузоштан барои амалкарди рақиб шидо нишон дода шуд. ҳарду душидоӣ доранд ва Муҳиддинро мебояд ки бештару зиёдтар кӯшиш кунад ва талошҳояш дар ҳолати неваза ва таваҷҷӯҳ дар ҳолати кор дар замин. дигар бора аз нав рақобатро оғоз мекунанд. бисёр анамон ҳаракате ки Муҳиддин ин усулро иҷро мекунад, агар барояш имкон бидиҳад, бисёр ҳам ҳаракати анҷом медодааш бисёр хуб ва бо чунин шакле ки ҳунарнамоӣ карда истодааст, кори Муҳиддин хуб аст ва бояд ки ҳамин гуна ҳаракатҳоро зиёд бикунад. Обиҷебов ҳам аз канор нишаста ӯро дастгирӣ мекунанд. мавқеят барои Муҳиддин ва на ҳамон ҳаракате ки гуфтем. бисёр хуб, кӯшишҳову талошҳояш олӣ аст ва ҳатто Такейчи ҳам мехоҳад ки дар ин ҳолат, дар ҳолати эстеҳкоми Муҳиддинро нигоҳ бидорад ва аз ин ҳолати мушкил худро бароварда метавонад. Муҳиддин каме аз бинияш ин ҷо ба табибон ниёз дорад Муҳиддин ва баъд аз чанд лаҳзае бармегардаду идома медиҳад рақобатро. ва то ин лаҳзаҳо тавре ки қайд кардем бисёр хуб ҳунарнамоӣ карда истодааст Муҳиддин дар баробари ин чеҳраи ҷопонӣ ва ҳатто кӯшишҳову талошҳояш нисбат ба Юсуке Такейчи беҳтару хубтар аст ва танҳо як ҳаракат ё ин ки як усуле ки имтиёзовар бошад кифоя аст ки Муҳиддин ба марҳилаи ниҳоӣ биравад. ва умеди ягонаи кулли мардуми тоҷик ин аст ки имрӯз Муҳиддин Асадуллоев метавонад аз қаҳрамони ҷаҳони миёни ҷавонон барои Тоҷикистон нишони навбатиро ба даст биёрад.
ин чеҳраи ҷопонӣ Такеичи Юсуке 19 сола аст ва тавре ки ҳам қайд кардем дар миёни ҷавонон дар ҷоми аврупо дар Малага, Испания соли 2024 то ба марҳилаи ниҳоӣ расида буд ва баррандаи нишони нуқраи ҷоми аврупо дар соли 2024 ба ҳисоб меравад. инҷо Лои Қутбиддинов қаҳрамони дирӯзаи ҷудои кишвар дар чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон ба мо нишон дода мешавад ки аз нишастҷӯиҳо нишаста пайгири ҳунарнамои Муҳиддин Асадуллоев аст ва инҷо атрофи чӣ доварон қазоват мекунанд нофаҳмо боқӣ мемонад. ба ҳолатҳои охирине ки Муҳиддин бо рақибаш ҳунарнамоӣ доштанд таваҷҷӯҳ мекунад довари марказ Карим Канта. Шидо барои Муҳиддин Асадуллоев ин хансоки маки аст ва сад афсӯс ки ӯ аз ин марҳила ноком мешавад ва Юсуке Такеичи ба марҳилаи ниҳоӣ меравад ва Муҳиддин Асадуллоев бошад барои ба даст овардани нишони биринҷӣ мубориза мебарад. кӯшишу талошҳои Муҳиддин